салом алайкум ба ҳама падарон, модарон, хоҳарон ва бародарони азиз. Ва як чизро гуфтани ҳастам бародар азиз ки ман дар чандин видео наворо мехостам ба саҳми ҳамаи шумо вақте ки мерасонем ки бародаро биё дастгирӣ кунем ё ки биё ҳама якҷояшем, барои чӣ гуфта замин якҷояшем? Барои ки мақсад ҳар рӯз ман як где-то 4-5 одам аз ҷода ба латту хӯрдани поча ё ки миллион дигар чизо қатӣ ман ҳар рӯз беморора мебинам. Рости гап занг мезананд ба чӣ қати мерам мебинам. Ва имрӯз як хостам бо як бародара бинам нишон будем ба шумо ки ҳамин бародар мақсад ғалидагия инами ҳар рӯзам хеле сиёмко мода бисёр меояд. Мақсад инами сиёмкои шумо дидасти хеле бисёр меояд. ҳама инра бояд разбираться каранда ку киҷо ки ба кадом больницае ки бошад операция бошад, агар операция тавобат бошад тавобат бикунем. Камера пештар биёр. Барои он вай мегӯям ки бародаро ина бинен ҳар рӯзам хеле беморо ман бисёр омада вомехӯранд. Ин бародари мо мисол танқисӣ мекаша ай миён почара бинем варамай и почаи рост ҳолати хуб аст, почаи чап бошад варам. Ва ин чизро ман барои чӣ шумо нишон додам? Барои он вай нишон додам ки мо ҳамаон якҷоя мешем, дастгирӣ мекунем ҳамаон. Ман поча нишон надодам ки мақсад барои як зубур кушодан неву, барои оне ки мақсад мо ҳамаон якҷоя бошем, якдигара дастгирӣ кунем. Фақат якҷоя бошем. Агар барои чи як проблема дар сари ё ман ё ки дигаро ки биромад, ҳамдигара паддержка кунем. Барои паддержка кардан мо дар як клиника намерасад. Ман кӯшиш кардаастам ки дар оянда як клиникаи худам бикушам. Бародарони азиз, саҳми худтонам гузоред. Ҳамин хеле бародарои ёши ҷавоне ки шумо мебинед дар пеши ман лисоса нишон намедем. Ҳамин хеле ба ман қариб 10 одам ба рӯзаш муроҷиат мекунанд. Аз сабабе ки мо ҳамин клиника ки надорем, мерем дар рӯзаш дар койка 5000 меспорем. Дар як койка ки мақсад ҳамин қайд. Чӣ мешуд ки ҳавая мо бисозем? Ҳамин хеле бародарои худмона агар қулай бошад мисол тавобат кунем. Худо нигаҳбонтон боша бародари азиз, саломат бошед.